Афсӯс, ки ту маро шунида наметавонӣ, чунки дили ту банди дигаре ҳаст ва ман онро ҳеҷ вақт дуздида наметавонам. Аз Худои меҳрубон рӯ оварда мегӯям, ки ҳамеша хушбахт бошӣ. Хушбахти ту орзуи ман аст, дигар орзуе надорам. Азизам, медонӣ, вақте ту ба ман дубора умеде ба зиндагӣ бахшидӣ, номамро Фараҳноз, Фараҳнӯш, яъне дӯстдори шодию хурсандӣ монда будам. Бо дигар забон алон мехоҳам ин номро иваз кунам, ормони зиндагӣ бимонам, чун ҳамеша дар зиндагӣ ормониям. Шояд рӯзе ин ба дастат биафтад, гӯш кунию аз дарди дилам бохабар шавӣ. Шояд он рӯз дили сангдилат, ки ҳамаи ҳарфҳои маро нисбатат мегуфтам, бо дӯстонат масхара мекардӣ, бисӯзаду ашк бирезӣ. Вале афсӯс, он рӯз ман зери хокам. Дониста бош, зери хокам бошам, туро ёд мекунам, дӯстат медорам. Азизам, медонӣ, он рӯзе ки тӯй доштӣ, бо аҳли дӯстону пайвандонат хурсандӣ доштӣ, баром рӯзи сангин буд, вале ба ту фақат хушбахтӣ орзу кардам. Шаб хоб будам, қалбам сахт ба тапиш омаду бедор шудам. Ба дил гуфтам: эй дил, чаро сахт тапиш дорӣ? Дил гуфт: ҳамон бевафое ки дӯсташ медорӣ, шабу рӯз дар фикраш ҳастӣ, ягон лаҳза аз фикраш дур нестӣ, имрӯз ба ту хиёнат кард, бо дигаре ҳамсӯҳбат шуду ҳамрӯзу гуноҳ кардам, ки ин хиёнатро ба ман раво дидӣ. Чашмонам пур аз ашк шуду ба дил гуфтам: эй дил, туро ман огоҳ карда будам, ки ин бевафост, ошиқаш нашав, бовар макун. Ту ошиқ шудию ман имрӯз ашк мерезам. Дил гуфт: ту дидию ман ошиқ хабар шуду гуфт: ягонтаи шумо гуноҳ надоред, гунаҳгор манам, чунки шабу рӯз ман ба ӯ суханҳои ошиқона менавистам ва дилро ошиқ кардам. Оҳ, азизам, бовар кун, агар метавонистам, диламро канда бароят нишон медодам. Дар оташи ишқат ончунон сӯхтам, ки ҳеҷ ба худ омада наметавонам. Гарчанде кӯшиш кунам туро аз хонаи қалбам берун созам, симои туро аз назарҳоям дур созам, аммо наметавонам фаромӯшат кунам, наметавонам бидуни андешаат зиндагӣ кунам. Ёду хаёлам ҳамеша банди туст, мехоҳам ҳамеша канорам бошӣ. Аммо барои чӣ қадар ранҷ мекашам? Баҳри чӣ? Барои туи бевафое, ки лаҳзаи фикри маро намекунӣ. Боре ҳам ба ёдат намеоям, ғам мехӯрам, ашк мерезам. Худоё, наход ман то охири нафасам бо ёди ин сангдили беаҳду бепаймон сӯзаму аз ин дард раҳо наёбам. Худоё, наход боре ҳам дилаш ба ҳоли зори ман насӯзад. Ба ҳар ҳол, бо вуҷуди оне ки дӯстам намедорад, боварам надорад, ман дӯсташ медорам ва ҳозирам то охири нафасам барояш бисӯзаму бисӯзам. Дигар умеде аз хурсандӣ надорам, шояд дигар хурсанд ҳам нашавам. Он хандаҳое, ки як вақт туро ошиқ карда буд, он ҳама тарки ман карданд, ба мисли туи сангдил. Ёд надорам, охирон бор кай хурсанд будам ва кай сидқан хандида будам. Хаёлам ин дарду ғам дар дили ман хона кардааст ва маро раҳо карданӣ нестанд. Азизам, биёву ин дарди бедармони додаатро низ бо худ бубар. Дигар қувваташро надорам, хастаам, ҳатто хеле хаста шудам. Бо вуҷуде ки аз ман дур мешӣ, шояд рӯзҳову моҳҳову солҳо гузарад, вале дониста бош, ки ман туро фаромӯш намекунам. Ба Худо савганд, ҷуз ту касеро дӯст намедорам ва нахоҳам дошт. Ту ки бо дигаре пайвастӣ, аз Худо бароят тамоми хурсандиҳои оламро орзу мекунам. Бигзор ин дуриву ҷудои мо боиси хушбахтии ту шавад. Фақат орзу дорам хушбахт бошӣ, азизи дилам. Ягона умеде дар зиндагӣ доштам дидани дидори ту буд. Мехостам боре ҳам бошад туро дар оғӯш гираму каме ҳам бошад ин ҳама дарду ғамро фаромӯш созам. Вале афсӯс, хазонию ноумедиҳо ормони насибам гашту халос. Дунё дар назарам торикистон аст. Дигар зистани ман дар ин дунё маъное надорад. Барои худам орзуи маргро мекунам. Ҳар лаҳзаю ҳар соат интизори маргам. Худоё, ҷонамро бигир. Худо ҳофиз, ай азизи дилам.